замбур омад бо мегазам чи бало. барои чӣ мо мардуми сарбаланди тоҷикистонро лайк мегем, қаҳршон мекуна. ҳанами Курган Сити марҳамат бидуроен тамошо кунед. прикол мекунен. ҳамин сайти интернетиро дастгирӣ кунен мегум ала. хотиррасон мекунем ки оиди як бародар камтар маззаш нест ралик видеоҳоро пайгирӣ кунед. ассалому алайкум бародарони қанду наботу қурутум, зиндаву сарбуланд бошед. хуб, Курган Сити яъне ки як сайти интернетӣ ҳаст, оиди фурӯши хона, оиди ба иҷора додани хона. ин сайт кору фаъолият мекунад. хоҳиш мекунем ки дастгирӣ кунен сайти интернетиро. ин сайт ба фоидаи мову шумо аст. кадом мехоҳад ки хонаша фурӯша ё хонаша ба иҷора тиҳад, марҳамат занг занен, сайти интернетиашда бидуроен. хуб, дар уҷа тамоми хонаҳо, тамоми хариду фурӯши хонаҳо, ба иҷора додани хонаҳо дар ҳамин сайти бародар, яъне ки сайти интернетӣ Курган Сити. хоҳиш мекунам ай ҳамаи бародарои қанду наботум, кадоме ки мехоҳад муроҷиат кунад ба ин бародар. хоната мефурӯшӣ ё хона ба иҷора метиҳӣ. хуб, дарҳол ин бародар мисол ба шумо пешниҳод мекунад тамоми намуди хонаҳоро ки барои харидан ё ки хонаҳоро барои иҷора додан. ба ҳамин бародар мисол муроҷиат кунен. ба ин суҳбат кардама хеле шермарди ватан хизмат мекунад ба мардуми сарбаланди Тоҷикистон, яъне ки бисёртар ба Кургантепа, яъне ки шаҳри Бохтар, ки мардум ба ин ниёз доранд. дарҳол мисол метавонед ки шумо ки хонаро бихарен ё хонаро ба иҷора битен. бародар хуб, мардуми Тоҷикистони сарбаланд пешрафт кайстай. хуб, ҳамаи кору бор тариқи интернет шидаистай. барои ҳамин бояд морам аз интернет ақиб намонем. тамоми хариду фурӯш, тамоми маслиҳатҳо, тамоми таҷҳизотҳое ки мисол ба шумо лозим ҳастанд через интернет мешавад. барои ҳамин хоҳиш мекунем ки ин бародар дастгирӣ кунен. хуб, барои пешрафти каналаш лайкҳои худро дариқ надорем. барои чӣ мо мардуми сарбаланди Тоҷикистонро лайк мегем, қаҳршон мекунад. лайк маънош ҳамиае ки замбур омад бо мегазам чи бало. лайк ҳамия чи ҳамсоята роиш ки мегада, ҳамсоятам бифаҳма, суханои марам ҳамсоятам тамошо куна. лайк ҳамия ягон чизи дига неста. барои ҳамин хоҳиш мекунем ки шермарди ватана лайк монен, подписатсия кунен, дастгириш кунен. ягон мушкилӣ нест. ҳамватани худмонай, дар хизмати мову шумоай. ҳозир зангиш мезанӣ, масъалаи хонара проблемаша ҳал мекуна, ё ба иҷора ё ба фурӯш. барои ҳамин номроша мемонам, сайти интернетиша. хуб, ҳанами Курган Сити марҳамат бидуроен тамошо кунед. нимқад сухан доштам, ягон гапи номаъқул гап задам, барое ки баъзе мардума қаршон мекунад ки бобо чо мекунӣ дар ютуб. ҳозир асра хондум, омадам 3 минут ина видео кардам. ягон мушкилӣ ай? мушкилӣ нестай. барои ҳамин дастгирӣ кунен, ҳамдигармонда дастгирӣ кунен. фаҳмидӣ? дар паҳлӯи ҳамдигар бошед. шукронаи ин давлату миллат кунед. прикол мекунен. зинда бошен. кадоме ки мухлисои бобоай ҳамин сайти интернетиро дастгирӣ кунен мегум ала. ба фоидаи мову шумоай, ба фоидае ки кадоме иҷора мешина, занг мезана, бародар корша туғрӣ мекуна. башад тоҷики сарбуланд бояд бошен. дар паҳлӯи ҳамдигар бошед. зинда бошен. хотиррасон мекунем ки оиди як бародар камтар маззаш нест ралик видеоҳоро пайгирӣ кунед. бобот дар платформаи ютуб кӯҳансолтарин блогер хиёлтон гӯ ки сухан намекунад. интизор шен дар бораи ралик бародар чӣ мушкилӣ дорад. сухан мекунам.